дар маркази вилояти Суғд, шаҳри Хуҷанд таҷлили ҷашни Сада хубу хотирмон доир гардид. Дар чорабинӣ раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода иштирок намуда ба сатҳи омодагӣ ва баргузории ин ҷашни аҷдодӣ баҳои баланд дод. Дар идгоҳ кормандони ташкилоту муассисаҳо ва сокинон аз шаҳру ноҳияҳо ҳузур доштанд. Раиси вилоят дар баромади худ ҳозирин ва тамоми мардуми кишварро бо фарорасии ҷашни Сада табрик намуда қайд кард, ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон бо шарофати истиқлолияти бастаомада ҷашни Сада аз нав эҳё гардид ва ҳамасало он дар қаламрави ҷумҳурӣ бо шукӯҳу шавмати хоса ҷашн гирифта мешавад. طبق برنامه ساختار کشتی که امروز از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرا، حکومت دولتی، ولایتی سوغد و وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان تصدیق کرده است، ما باید در میدان 59,000 گکتار کشتی پمادانه گذاریم. مثلا پیش بینی کرده که در میدان 18,500 گکتار کشتی کارتوشکا، عموما زراعت‌های بهاری نزدیک در میدان 180,000 گکتار ما باید گذاریم. моҳияти ҷашни Садаро пирӯзию рӯшноӣ бар торикӣ, гарму бар сармо ва некӣ бар бадӣ ташкил дода, мардум онро бо афрӯхтани гулханҳои бузург таҷлил мекарданд. Сада ҳамасола дар рӯзи 10 моҳи баҳманӣ солшумории ҳиҷрии хуршедӣ таҷлил мегардад, ки баробар бар 30 январи солшумории мелодӣ мебошад. Сада яке аз идҳои тақвимии мардуми кишоварз мебошад, ки онҳо дар бораи фарорасии фасли баҳор, яъне торикӣ ба рӯшноӣ ва ба оне ки тайёрӣ омодагӣ ба фасли корҳои тобу баҳорона мебошад. Иди Сада таърихи тӯлонӣ дорад. Мо медонем, лекин унсурҳои асосии Иди Сада аз чӣ иборат аст? Пеш аз ҳама деҳқонон бояд тайёрии худро ба фасли сол бинанд. Фасли соле ки ба кишоварзӣ шурӯъ мекунанд. Дар вақти шурӯъ кардан ба кишоварзӣ бояд онҳо ҳамаи олатҳое ки ба кишоварзӣ тайёр аст, яъне асбобҳои шудгорӣ, ҷуфти гов, омоч ва ҳамаи онҳоро тафтиш кунанд, ки он тайёр аст. барои ҳамин дар майдонҳои маҳалҳои муқимнишини кишоварзон мардуми кишоварз ҷамъ омада дар бораи аламун намудҳои тухмии киштӣ ки соли гузашта чӣ дода буд, имсол чӣ медиҳад, онҳоро низ тафтиш мекунанд. ҳамчунин растаи ҳунарҳои мардумӣ, намунаи хӯрокҳои миллӣ аз ҷониби пазандагони моҳир, навъҳои гуногуни таомҳои миллӣ, порчаҳои атласу адрас, зардӯзӣ, гулдӯзӣ ва либосҳои миллӣ ба маърази дид гузошта шуданд. дар ҷашни Сада намоиши дастовардҳои соҳаи кишоварзӣ, намудҳои гуногуни зироатҳо аз шаҳру ноҳияҳо аз ҷумла кони бодом, деваштич, панҷакент ба намоиш гузошта шуд. ҷашни Сада аввалин ҷашнҳои деҳқонии кишоварзии мо ҳаст ва дар аслан дар замонҳои қадим дар ҷашни Сада ҳар як деҳқон маҳсулотҳои беҳтарини худашро муайян мекард ва гӯем ки қадамҳои аввалин дар соҳаи селексия ва тухмипарварӣ аз ҳамун солҳои қадим оғоз ёфтааст, зеро деҳқонон дар ин мавсим беҳтарин зироатҳоро байни худашон муаррифӣ мекарданд ва тақсим мекарданд. ва имрӯз дар ин маърази тамошобинон ва инчунин бар роҳбарияти олии вилоятамон навъҳои беҳтарини шолӣ ки ихтирои олимони стансияи таҷрибавӣ ҳаст ба тамошо буровардем. бубинед ки шолии навъи сарабз ва шолии панҷруд ва шолии сарабзро ба ифтихори мавзеи бостонии сарабз ки соли гузашта 5000 солагиашро мо таҷлил карда будем ва ташрифи роҳбарияти олии кишвар дар он ҷашн буд. мо ба ифтихори ин мавзе номи сарабз гузоштем ва шолии нави дуввумо ки бо ҳосили баланд ва устуворӣ ва инчунин сифати баланд ҳам дорад, мо номашро панҷруд гузоштем ва ин ду дастоварди мо имрӯз дар саҳна гузошта шудааст. Сада ном гирифтани ин ҷашн беҳуда нест, зеро он аслан аз шумораи сад гирифта шуда аз 10 моҳи баҳман то омадани Наврӯз 50 шабу 50 рӯзро фаро мегирад. Аҷдодони баруманди мо шабу рӯзро алоҳида ҳисоб мекарданд ва он дар якҷоягӣ то расидани Наврӯз 100 шабу рӯзро дар бар мегирифт.